ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, боз ҳам распродажаи паплинҳои фасон дубайски паплинан ҳама хушруво гулои фасонша распродажа кардем. Сели боз 200 сомонай, ғавсишта гарантия. Паплини фасон гулуш аҷоибот. Марҳамат энаи ҳоҷонаша бинен. Бисёр мегиранд духтарако, ҳозир ягон ташно розагӣ кардагӣ нестанд, зеро ки паплиное ки мо распродажа мекунем беҳад сифати хуб дора. Баъд борои новинкара распродажа мекунем. Се либоси 3 метра 200 сомон духтаро. ёдовар мешавам як бори дигар. Аз анаи чанд рангай ҳозир мавай рангошам шумода нишон метиҳам. Рангакои фасонак дора. Мана аз пеш бинен чихе паплини хушрӯвай. Инаи розвиам ози модаяй метавонед дархост кунед, дер накунед. Мана аз ин анами нусха инаи рангша бинен. Рангшам ранги хушрӯвай. Дидед? Ози то охири навора тамошо кунед. Распродажаи гулои новинка бисёрай. Метавонед ба ҳазор интихоб кунед. Анаи сеюм рангшай фиолетови духтаро. Нигоҳ кунед. Аҷоиб фасонак. Анаи гулмон тамом шудагӣ буд. Ази бисёр пурсида будан. Ҳам рангаш хушрӯвай пеш. Ина марҳамат бо овардем. Ази кабутам ҳастай. Касе дар кора нависе кабути берангакай. Анаи розови новинка. Иам распродажа. Игулмона хушрӯ мехаранд чашмак ва ҳамеша мо аз ин дархост мекунем якумсорчай духтаро. Баъд духтарако анамин полуиталианкаи мо беҳад нағз мегиранд. Бовар кунед чанд рулон шид мефурӯшем. Боз ҳам барои шумо дархост кардем, барое ки гули зурай. Ина гулшам хушрӯвай, материалшам сифатишда гап нестай духтарако. Болош хеле атласияю, поёнаш пиллагӣ. Ана гули новинка ки мо сангдорша мисол санги бренд мезанем қиматай. Шумода распродажа кардем без санг. Нигоҳ кунед чихе хушрӯчай. Пушаймон намешавен духтаро. Хулоса дархост кунед. Анаи тиграм дар хотир дошта бошед. Тигри розови аз инам намедонам 180 сум буд, чанд сум буд либосуш. Ҳозир иҷа распродажа да се либосуш 200 сомонай. Мана паплинакои зура пешниҳод кардагием. Ана гулам тамом шудагӣ буд лёная. Духтарако лён пурсида будед бенигин. Ина марҳамат инами лёнай. Метавонед дархост кунед. Ин нархда намеёбед дар ягон ҷо исифата. Ана ба духтаракои хушрӯ як гули фасони дигара шумода распродажа кардем. Диден чихе хушрӯвай. И гула шумо ин нарх намеёбен. Фақат дар мо ҳаст. Марҳамат метавонед дархост кунед. Инам ҳами хел се либос 200 сомон. Лекин аз як гул се либос наметем духтаро. Ай ҳамаш я либоси бигирен сета шавад.